садама 21 рӯзи беморхона ва хомӯшии пур аз савол. блогери маъруф Томириз Хуршедзода ниҳоят хомӯширо шикаст. ӯ ҳақиқате гуфт, ки тамоми овозаҳоро рад кард. вазъияти пас аз садама. чанд ҳафта пеш номи Томириз Хуршедзода дар тамоми шабакаҳо паҳн шуд. мардум нигарон шуданд, баъзеҳо дуо мекарданд ва баъзеҳо саволҳои зиёде доштанд. суханҳои аввалини Томириз пас аз садамаи мудҳиш. салом азизони дил. рӯзи ҳафтаи сахте гузашт. баъди садама аллакай 8 рӯз мешавад, ки дар беморхона ҳастам. телефонам чанд вақт дар дастам набуд. ҳоло нав гирифтам ва паёмҳои ҳар яки шуморо бо меҳр хондам. ҳар паёме ки шумо, ҳар занг ба ман қувват дод. эҳсос кардам, ки танҳо нестам. худоро шукр, рӯз ба рӯз беҳтар шуда истодам. дуо кунед, иншоаллоҳ ба зудӣ бармегардам. овозаҳо ва ҳақиқат. дар ҳамин вақт дар интернет овозаҳо паҳн шуданд, ки мегуфтанд он шаб ӯ дар куҷо буд. шояд аз ягон ҷои баде меомад, аммо Томириз худ ҳақиқатро гуфт. фош кардани воқеа. ӯ дар сторисаш навишт: он шаб ман дар монтажи видеое барои даврони полуфиналии мисс Душанбе будам. бояд субҳ видеоро месупоридам. барои ҳамин тамоми шаб кор кардам. вақте ки ба хона мерафтам, ба садама дучор шудам. орзуи ноком. ӯ боз гуфт: бисёр мехостам дар давли полуфиналӣ иштирок кунам, аммо мутаассифона ҷароҳат бардоштам ва шахсан иштирок карда натавонистам. бо вуҷуди ҳама чиз, ӯ бо муҳаббат гуфт: мехоҳам аз самими қалб ташаккур гӯям ба ҳамаи духтароне, ки маро дастгирӣ карданд. вақте ки духтарро дастгирӣ мекунад, ин зеботарин эҳсос аст. бозгашти умед. ин суханҳо дили ҳазорон мухлисро ором кард. ҳама фаҳмиданд Томириз Хуршедзода танҳо нест. ва имрӯз 28 апрели соли 2026 ӯ боз дар сторисаш баромад. салом азизони дил. раҳмат ба ҳамаи шумо барои ғамхорӣ ва паёмҳоятон. хеле хушҳолам, ки бо ҳам ҳастем. рӯз ба рӯз беҳтар шуда истодаам. ба зудӣ дар сторис баромада ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. акнун ҳама интизоранд, кай Томириз пурра бармегардад, кай боз видеоҳои нав мебарорад. ин қисса ба мо як чизро нишон дод. ҳар чизе, ки дар интернет мебинем, ҳақиқат нест ва дар вақти душвор дастгирӣ муҳимтарин чиз аст. агар ту ҳам интизори бозгашти Томириз ҳастӣ, дар комментария як қалби қирмиз гузор ва фаромӯш накун лайк ва обуна шудан дар саҳифаи моро ва интизор бошед. боз навоҳои наву ҷолибтар аз қиссаи ин бароятон пешниҳод менамоем.